ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин лаҳза боз як номае ба дасти мо омадааст, ки мехоҳем пешкашатон гардонем. марҳамат, то охир гӯш кунед. ашраф ном ҷавонеро аз шаҳри турсунзода дӯст медорам. ӯ низ маро баробари ҷонаш дӯст медорад. ваъда дода буд, ки ба хонаамон хостгор фиристода маро бо тӯю тамошо ба занӣ мегирад. вале чанд рӯз пеш янгам хабар овард, ки хоҳарашро ба ашраф фотиҳа карда аллакай ба ангушташ ангуштарин гузарониданд. ин гапро шунида хаёл кардам, ки ҷон аз баданам баромад. дасту пойҳоям якбора сусту бемадор шуда монданд. ба хонаи худам даромада дарҳол ба ашраф занг задам ва рост ё дурӯғ будани фотиҳа шуданашро пурсон шудам. росташро гӯям, чӣ хел бо ин духтар фотиҳа шуданамро худам ҳам нафаҳмида мондам. ягон зарра ӯро дӯст намедорам. дар гӯшаи хаёлам ҳам набуд, ки ба ангушти Мунира ангуштарин гузаронида ӯро побанд мекунам. вале сарам худ ба худ гаранг шуда, чӣ хел ба ин духтар хостгор фиристоданамро нафаҳмида мондам. Мунира муллобоз аст. ба фикрам вай маро ба худ гарм карда бо ҷодугарӣ аз хурд карданист. гуфт дар ҷавоб ошиқам. пурсуҷӯ карда фаҳмидам, ки падару модари Ашраф низ Мунираро келин кардан намехостанд. вале гӯё касе ба дасту пойҳояшон ресмон баста онҳоро кашолакунон мебурда бошад. бо гардани баста ба хостгорӣ рафтанд. дар байни ду роҳаи зиндагӣ монда чӣ кор карданамро намедонам. хотири янгам аз баҳри ишқи худ гузаштанӣ шудам. вале ҳарчанд кардам Ашрафро фаромӯш карда натавонистам. вай низ аз ман дил канданӣ нест. барои санҷиш як-ду рӯз аз дугонаам хоҳиш кардам, ки ба Ашраф занг зада бигӯяд, ки ман дар беморхона хобам. ин хабарро шунида бачаи бечора сахт ба изтироб афтида пурсидааст, ки дар кадом бемористон аст, то ки ман ба аёдаташ равам. ба муҳаббаташ бори дигар боварӣ ҳосил намуда худам гӯшакро гирифтам ва гуфтам, ки ин корро барои санҷиш кардам. ашраф қариб гирья карда гуфт, ки ҳаёташро бе ман ҳатто тасаввур карда наметавонад. мегӯяд, ки агар аз баҳри ман гузашта ба ягон ҷавони дигар ба шавҳарбароӣ тӯятро вайрон мекунам. аз тарс ба ҳама хостгорон ҷавоби рад дода истодам. вале намедонам оқибати ишқи ману Ашраф чӣ мешавад. аз як чиз сахт хавотирам. агар Ашраф аз баҳри Мунира гузашта маро ба занӣ бигирад ҳам, ин духтари аловдаста моро орому осуда зистан намемонад. шунавандагони шабакаи қадамшоҳ-исоев, илтимос ба ман маслиҳат диҳед. чӣ кор кунам? осияи 18-сола аз шаҳри Турсунзода. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака обуна шуданро фаромӯш насозед.